ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. ид барои ҳамаи шумо муборак бошад. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки дидостед, мо ҳозир ба якҷо омадем ки як бор оштонин кунем. кай боз аст ки ба ош тайёр накардем. имрӯз тасмим гирифтем ки ҳама оилавӣ якҷоя инҷо биёем. Машалла, мамина помощник. Вот уже мы зимой тайор карадо с Абдурахмон. Да, Сина? Имрӯз ҳавои тоза. Умница моя, получилось у вас? Что папа сломал?
салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. рӯзи ҳаматон ба хайр бошад. ин влоги дурӯза аст. имрӯз мо хати шавҳарам тасмим гирифтем барои документ шаҳри Калугава омадем. аз Москва бисёр фарқ мекунад, кӯчаҳош таърихӣ аст, бисёр хеле ҳам зебо аст шаҳри. ҳозир мо инҷа документҳои ҳал карда шудем. ба сӯи хона рафтосем Москвава. рафтам ба имрӯз хонава ужин тайёр кардам ва бевақт шуд. инҷа ҳозир барои шаба ужин кардан KFC мегирем. шукронаи худованд ки ҳама документҳои нағз барвақт ҳал карда шудем. насиб иншоалло боз ҳафтаи дигар меоем. документҳои ҳозир спортем, ҳамаш ки тайёр шуд, баъд мегӯем, гуфтан телефон карда баъд мегӯем. Хорошо. Джози як ведро фрукт гирифтем, уже средняя картошка, чизбургер заказ кардем, барои 10 минут караметим уфта. Баъд камтар рашлад мекунем, инҷа тайёр шуд. баъд бурам сӯзидам мегирем, сафед кардам, хайри ҳам. боз инҷа 10 дона чизбургер гирифтем. шаб бас мекунад мо воожин ба ҳамихе монда шудем ки раҳм монда мекунад одама. дӯстони азиз, ҳозир инҷа барои худам итба якчи харидам, хостам барои шумо нишон диҳам. кай боз аст ки ҳамина раса орзу карда гашта будам, расидам. бихе сумкаи майда. ин якум кармонаш барои телефон мондан. барои ҳам то магазин ягонҷо рост рафта омадам ба ин расо удобна. фақат ани телефоно документ мегирем. боз лозим ман инҷамда банди дарозашай. дарунаш калонака. пушилопои. боз инҷа барои карта мондан, барои мейличи мондан, боз инҷа ҷои карта. дарунаш расо васеи ки удобна. ина ман интернет магазин дидаги будам, якта коргаромо дугонам харид. расо манба махқул шуд. манба хеле светша гирифтам. кавшам кати подсветка дам, хеле кавши сурхам кати. расо амин хеле чизои подсветкада гифтана нағз мебинам. ани бандаша рост кунӣ дигар, иманам то рост мистад. ана бандоша часпондам. амихе бандош дароза ки нағз. бисёртар манин бачаҳо ки детский площадка ва бромдам ба удобна, фақат як телефону калита меандозӣ. расо қулай. так что рюкзак кити ҳаво гарм пуштад ба эвохтан баям гармӣ мекунад. бо нима рюкзакам кожаники ки ҳай барои амин амина худам ба як идба гирифтам духтаро. боз инҷанда аз як дугона ман ба падарка омад духтаро. ҳамин чизе ки хонанда набуд манимин лаганда идба падарка кадан. расо хурсанд шудам. бинед чизи даркорӣ как раз монда, лаганди хеле калономо набуд. насиб иншоалло рӯзои наздик ин ба худо хоҳад ягонта оши хушро боз тайёр мекунем. ана ин буд духтаро, барои ид падарка омад манба. боз кайф манин худам бихаридам. ҳамин чизо буд. дӯстони азиз, ман аз ҳамаи шумо миннатдор ҳастам ки мондани лайк ва комментарий навистанро фаромӯш накунед. дӯстони азиз, боқӣ дар паноҳи худованд хона ободу сарбаланд бошед.